нишонаҳои бӯҳрони шадиди иқтисодӣ дар Тоҷикистон аёнтар мешавад. Имрӯз Эмомалӣ Раҳмон бо имзои як қарори ҳукумат дахлу харҷи буҷаи давлатӣ дар соли 2015-ро дар ҳаҷми 200 миллион сомонӣ кам намуд. Тибқи қарори ҳукумат ки ҳафтаи гузашта содир гардид, касри буҷаи соли 2015 ки 0.5% муайян шудааст, тағйир нахоҳад ёфт. ҳукумати Тоҷикистон вазорати молияро муваззаф намудааст ки тағйироти дахлдорро ба қисмати даромаду хароҷоти буҷа ворид кунад. хотиррасон мекунем ки буҷаи соли 2015 ҳудуди 15.3 миллиард сомонӣ пешбинӣ шуда буд, аммо дар пайи таъсири бӯҳрони молиявӣ, коҳиши интиқоли пул аз муҳоҷирон ва дигар омилҳои манфӣ нақшаи буҷа иҷро нагардид. дар ҳамин ҳол фарқ байни қурби ошкору пинҳони доллар ва пули миллӣ ба 40 сомонӣ расидааст. ҳоло як доллари амрикоӣ ки арзишаш дар лавҳаи сарофаҳои шаҳри Душанбе 6.75 ва 6.77 сомонӣ нишон дода шудааст, амалан ба ивази 7.15 сомонӣ фурӯхта мешавад. хабарнигори озодагон 25 ноябр зимни боздид аз нуқтаҳои мубодилаи асъори пойтахт дар маркази Душанбе муайян намудааст ки сарофон як долларро ба ивази 7.05 сомонӣ харида 7.10-7.15 сомонӣ мефурӯшанд. қаблан бонки миллии Тоҷикистон ки қурби долларро дар бозори нақди кишвар худаш муайян мекард, эълон намуд ки аз 26 октябри соли ҷорӣ қурби долларро боз худи ташкилотҳои қарзӣ муайян мекунанд.